شامро бароятон бахайр мегӯем. Таҳаввулоти тозаи Тоҷикистону ҷаҳон аст. Мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир. Имрӯз 7 январ панҷшанбе аст. хабарҳоро аз қиматчави нархи роҳгиро дар Москав шурӯъ мекунем. роҳгиро дар нақлиёти ҷамъиятии Москав аз ҷумла автобус, троллейбус, маршрутҳо ва метро аз 2 январ қимат шудааст. департаменти нақлиёти ҳукумати шаҳри Москав хабар медиҳад, ки аз рӯзи 2 январи соли 2021 нархи роҳгирои нақлиёти ҷамъиятӣ дар ҳама намуди нақлиётҳои ҷамъиятӣ дар Москав боло рафт. дар Москав арзиши сафарҳо бо корти тройка ба ҷуз аз онҳое ки ҳоло муҳлати пардохти пешинаашон ба анҷом нарасидааст, аз 40 то 42 рубл, сафарҳо тариқи корт дар тӯли 90 дақиқа аз 62 то 65 рубл афзоиш ёфтанд. ҳангоми пардохт ба корти бонкӣ ҳаққи роҳгиро 2 рубл гаронтар шуд ва акнун 46 рублро ташкил хоҳад дод. чиптаи моҳона барои 30 рӯз аз 2170 рубл то 2245 рубл ва барои 60 сафар аз 1970 рубл то ба 2070 рубл боло рафт. тахфифи чиптаҳои моҳонаи метро барои донишҷӯён аз 405 то 415 рубл барои як моҳ ва кортҳои семоҳаи донишҷӯён аз 1215 то 1245 рубл афзоиш ёфт. танҳо арзиши чиптаҳои номаҳдуди сафар барои 365 рӯз дар ҳамон сатҳи пешина боқӣ монд. ёдрас мешавем, ки метро яке аз нақлиётҳои зеризаминии серталаботест, ки бино ба тамбашавӣ дар роҳҳо бисёре аз одамон аз ин намуди нақлиёти ҷамъиятӣ истифода мебаранд. дар соли 2020 дар метро ва дигар нақлиётҳои ҷамъиятии Москав нархи як сафар 40 рубл буд ва аз 2 январи соли 2021 2 рубл қимат гардида ба 42 рубл расид. дар Москав мемонем. идомаи хабарҳо ба ҳисоби миёна муҳоҷирони меҳнатӣ аз Москвагиҳо дида маоши зиёдтар мегиранд. маълумоти мазкурро мақомоти Росстат нашр кардааст, аммо боло будани маоши муҳоҷирон аз Москвагиҳо дида дар ҳама соҳаҳо ба назар намерасад. масалан, дар бахши сохтмон, таъмири манзил ва рангу бори он муҳоҷирони меҳнатӣ дар ҳоли ҳозир ба ҳисоби миёна аз 70 то 90 ҳазор рубл маблағ дар як моҳ ба даст меоранд, ки аз маоши омӯзгорони муассисаҳои таълимии Москав дида 15-20% зиёдтар аст. ҳамчунин дар бахши хизматрасониҳо низ маоши муҳоҷирон дар давраи пандемия 25-30% боло рафт, ки ба ҳисоби миёна аз 50 то 70-80 ҳазор рублро дар як моҳ фаро мегирад. коршиносон якбора боло рафтани маоши муҳоҷирони меҳнатӣ дар бахши сохтмон, таъмиру таҷдиди биноҳо ва хизматрасониро ба кам будани онҳо марбут медонанд. таъкид карда мешавад, ки ҳар қадаре дар бозори сохтмон ва хизматрасонӣ коргарон кам бошанд, ҳамон қадар маоши онҳо баланд мегардад. яъне дар ин бахш рақобатпазирӣ аз байн меравад. талабот ба коргарон дар бахши хизматрасонӣ, хаткашон ё худ курьер низ ҳамоно зиёд аст, чун шурӯъ аз оғози пандемия, ки аксарияти кулли мардум ё ба кор бекор монданд ва ё ба кори фосилавӣ гузаштанд, маҳсулоти хӯроквории худро аз мағозаҳо ва марказҳои хӯроки умум тариқи интернет дархост медиҳанд ва хаткашонҳо ба онҳо маводҳои дархосткардаашонро дастрас месозанд. агар ба вебсайтҳои ҷустуҷӯи корӣ Авито, Суперҷоб ва дигар лавҳаҳои таблиғотии интернетии корӣ даромада назар кунем, як рӯзи корӣ хаткашонҳо ё худ курьерҳо аз 2500 то 3000 ва дар баъзе ҳолатҳо аз ин ҳам зиёдтар нишон дода шудааст. дар бештари маврид хаткашонҳо муҳоҷирони ҷавони синни аз 19-20 то 30-35 соларо аз кишварҳои Осиёи миёна дар бар мегиранд. иттилоъ медиҳад мақомоти Росстат. шумо нашри хабари ин соатаро мустақиман дар рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир мешунавед ва аз Москав ба Санкт-Петербург меравем. дар хиёбони Гражданский шаҳри Санкт-Петербург роҳзанҳо бо таҳдиди корт ва тапонча муҳоҷирро ғорат карданд. гуфта мешавад, ки ба муҳоҷири ҷавон ду марди тахминан аз синни 35 боло ҳамла карданд. ҳамлогарон ба таҳдиди ҷабрдида бо ашёи шабеҳи корт ва тапонча талаб карданд, ки ҷабрдида ба онҳо телефони мобилӣ ва пулҳояшро таслим кунад.
хабаргузори Невский Новости менависад ки ҳодиса шаби 5 ба 6 январ рух дода. ҷабрдида шаҳрванди Тоҷикистон мебошад, аммо дар хабар аз ӯ номунасаб бурда намешавад. ба гуфтаи ҷабрдида ки 22 сол дорад, ба ӯ ду марди эҳтимол миллаташон Қавқоз ҳамла карданд. онҳо ба таҳдиди ӯ бо ашёи шабеҳи курд ва тапонча шурӯъ карданд ва талаб намуданд ки телефони мобилӣ ва ҳама пулҳои дар дасташ бударо ба онҳо бидиҳад. розанҳо аз ҷабрдида 15 000 рубли пули нақд ва 41,5 000 рубли дар корти бонкӣ будаашро гирифта, ҳуҷҷат ва телефони мобилии ӯро низ ба яғму бурданд. ҷавони ҷабрдида ба пулис шикоят бурда намои зоҳирии ҳамлагаронро тавсиф кардааст. аз рӯи ин далел парвандаи ҷиноӣ оғоз гардида тафтишот дар ин самт шурӯъ гардидааст. ҳамзамон қайд мегардад ки вазъи саломатии ҷабрдида хуб буда, розанон ки бо корт ва тапонча мусаллаҳ будаанд ба ӯ зарари ҷисмонӣ нарасонидаанд, вале ҷиноят бо таҳдиди силоҳ сурат гирифтааст ки дар сурати пайдо гардидани ҷинояткорон онҳоро ҷазои сангин интизор аст. аз санкт петербург бармегардем, ба Ростов меравем ва нашри хабариро мустақиман дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир идома медиҳем. сокинони вилояти Ростови Русия барои иваз кардани муҳоҷирон дар корҳои сохтмонӣ омода нестанд. ҷараёни воридшавии коргарони хориҷӣ ба ин вилоят ба таври назаррас коҳиш ёфтааст. муҳоҷирони миннатӣ дар ин вилоят ҳоло асосан ба корҳои тозакунии роҳҳо аз барф машғул буда, дар бахши сохтмон ва хоҷагии манзиливу коммуналӣ низ корҳои гуногуни зимистонаро анҷом медиҳанд ки сокинони маҳаллӣ ба ивази онҳо дар чунин кору шароит омода нестанд. гузориш медиҳад телевизиони маҳаллӣ Дон ТР. александр Кравцов, масъули корхонаи фаръии коммуналии ноҳияи железнодорожный, қайд мекунад ки ҳамаи намуди кор дар бахши коммуналӣ ҳоло мушкил аст ва ба ҳеҷ ваҷ сокинони маҳаллӣ дар чунин корҳо муҳоҷиронро иваз намекунанд. ҳамчунин ин мақомдор қайд мекунад ки ҳамоно ба камбуди нерӯи корӣ рӯбарӯ ҳастанд. мақомоти маҳаллии вилояти Ростов хабар медиҳанд ки дар фасли зимистон ҳаҷми кор дар бахшҳои хоҷагии манзиливу коммуналӣ ва сохтмонӣ зиёд шуд, аммо вуруди муҳоҷирон ба ин минтақа 2 баробар кам гашт. миқдори иҷозатномаҳо ва патентҳои додашуда низ ба муҳоҷирони меҳнатӣ дар соли 2020 коҳиш ёфтааст. дар ин замина шумораи ҷойҳои кории холӣ якбора афзудааст. ба гуфтаи Олег Левченко, сардори раёсати муҳоҷирати сарраёсати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия оид ба вилояти Ростов, имсол фаъолияти муҳоҷирони миннатӣ дар вилоят 50% коҳиш ёфтааст. ин тамоюл ва чораҳои маҳдудкунӣ марбут ба пандемияи COVID-19 алоқаманд аст. ёдовар мешавем ки квота барои муҳоҷирон ки дар вилояти Ростов зиндагӣ мекунанд дар соли 2021 нисф кам карда шуд. фармони дахлдорро раиси ҳукумати Федератсияи Русия Михаил Мишустин имзо кардааст. тибқи ин санад вилояти Ростов дар соли 2021 метавонад танҳо 1000 муҳоҷирро бо иҷозатномаи иқомат ё худ РВП таъмин созад. тозатарин маталуби имрӯзаи Тоҷикистон ва ҷаҳонбуд дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир. саломат бошед. ба шумо истироҳати бо фароғат тамоно месозем.